Намяй проектуш, проекти калон баня дора, кухни дора, ҳама чӣ гӯё дар дунуша гараж дора. Общи расходи стена бародаро 43608 сомон фақат дар стена расход шудагӣ. салом алайкум, подписчикои канали Чӣ гуфтӣ ва ҳамаи тамошобинони ин канал. бародаро, имрӯз видео дар мавзӯи як проекти хона мешавад. Як проекти хонаи 5 ҳуҷрага, баня дора, кухни дора, ҳама чӣ гӯё дар дунуша гараж дора. видеоро бо диққат тамошо кунед. Проект ай 0 то охира расходша мо буровардагем. ҳамаша ба шумо гавзда метаҳем. хонае ки дар навор дидем бародаро, анамяй проектуш, проекти калонай, хонаи замонавиай 1940 да 1140, кухни дора, баня дора, 5 хона, якта калидор, гараж дорад. Анаинҷа дарвоза мешавад. Гаражам калонай 5 да 11 мешавад. анай хонаое ки дидесен 330, дуташ 330 да 620 мешавад, якташ 620 да 320 мешавад. анай ду хонаое ки да ибаранд 510 да 310 мешаванд. хай калидоран 310 да 510 мешавад. калидор калонай барои чӣ ки баня, кухни ай ҳамун калидор медроӣ. мисол хонаи нишастиҷа мешавад, инай хонаро дурун ба дурун ҳам куним мешавад. ҳамира бародаро мо ҳамаи расходшо аз 0 то охирша буровардагем. ҳамашо шумода гап мезанем чанд қасм расход шудагиай. видеоро бо диққат тамошо кунем. расходи фундамент бародаро дар 107 пагони метр 70 да 40 рехтагиан. семент 110 халта рафтагиай. сементи 500 ҳисоб кардем 43 сомони 4730 сомон. ана арматур 72 дона рафтагиай. размерш 14 20 сомонай 1440 сомон шудагиай барои армирод кардан фундамента. ана шебенду камаз рафтагиай 600 сомони 1200 сомон. қум 3 камаз рафтагиай 150 сомони 450 сомон. санг 2 камаз рафтагиай 230 сомони 920 сомон шудагиай 4 камаз рафтагиай. ана сим барои аму фундамента арматура армирод кардан 7 килограмм рафтагиай 15 суми 105 сомон. устопули бародаро як пагони метри ҳамун фундамента 30 сомони устопу рехтагиан 3210 сомон устопули шудагиай. ана расходи ҳамун фундамент обши бародаро 12055 сомон фақат дар фундамент расход шудагиай. ана расходи стенаша гап мезанем бародаро. расходи стена девол 290 баландиша бардоштагиан. як ғишти пухта хати мо ҳисоб кардем. ғишти пухта неки нархи пешина ҳисоб кардем 58 дирам. ӯ бояд ҳамун нархи пешина бояд шавад. ҳозир қиматтар шудагиай. ғишти пухта 29600 дона рафтагиай 058 дирами 17168 сомон. ана семент барои ҳамун ғишта бардоштан 90 халта рафтагиай 43 сомони 3870 сомон. ана қум 3 камаз 150 сомони 450 сомон. ана сетка 5 рулон рафтагиай барои 4-5 ряда сетка мемонӣ барои ба қувватшавии 200 сомони 1000 сомон шудагиай. ана тол 4 рулон рафтагиай 70 сомони 280 сомон. даставкаи ғишт бародаро як бародармон гуфт то шаҳри Туза ҳисоб кунен 3000 сомон ҳисоб кардем. му то шаҳри Туза 3000 сомон аз ҳисор мебурдиан. ана 3 реза уже 9000 сомон мешавад. устопули як ғишт бародаро 40 дирами чиндагиан 11840 сомон стенада устопули рафтагиай. общи расходи стена бародаро 43608 сомон фақат дар стена расход шудагиай. расходи кешаш озмо гап мезанем бародаро. конвертни 4.5 шифр бардоштагиан. хонаи калонай барои аму 4.5 шифр мо ҳисоб кардем. тахтаи 6 метра 0 сараковка
барош 15150 дона рафтагӣ 85 сомонӣ 12750 сомон. Ана тахтаи чорни 200 дона рафтагӣ 6 метра 025 200 барош даҳак 30 сомонӣ 6000 сомон шидагӣ. Ана тахта барои стойка барои боло киришаро тайёр кардан 6 метра 050 барош 15 150 дона рафтагӣ 100 сомонӣ 15000 сомон. Арайкаи шифер бародаро 6 метра 5 70 дона рафтагӣ 28 сомон нархш 1960 сомон шидагӣ. ана шифри тоҷикистон мо ҳисоб кардем 180 дона шифр меравад. аму 50 сомонӣ 9000 сомон пули шифр шидагӣ. ана мехси килограмм 120 меравад 100 меравад 70 меравад. мо амро обши гирифтем 30 килограмм 300 сомон шидагӣ 10 сомонӣ. устопули бародаро як шифри амро 25 сомонӣ устоо задаган 4500 сомон фақат дар пули устоо рафтагӣ фақат кириша занида. обши расходи аму кириша бародаро 49510 сомон расходи кириша шидагӣ. амро мо обши ҳисоб кардем ҳамаи расходша обши расход то будшавира фақат аму рамкаи хона кириша қати ҳамаш 105173 сомон фақат дар ҳаму хона расход шидагӣ. ам проекте ки шумо диден манам проекта сурати хонарам диден. хонаи замонавиай калонай расходшам калонай амуқа расход шидагӣ. хе бародаро проекти хубай мисол касоне ки бо проект маъқулай номерои имо ватсап дар описани видео мешавад. нависен суҳбат мекунем мепартоем проектша қати ҳамаи расход дошт. бародаро як чи дигара мегӯмтона мисол дар имо ватсап нависесиян ҳамаи бародаро мисол проект мепартоен мисол сурати хона мепартоен мо ҳамаи уда успед намекунем. мисол мо як рӯзда 20 одам сурати хона мепартояд ҳамаи уда мо успед намекунем. ҳаматон бахшиш аввал мисол кадом меда ки проектша тайёр кардагӣ нест бахшиш мисол ҳамаи уда мо успед накардесем. мисол кор дорем зиндагӣ дорем моам то ҳаму аз дастмон омадагира ҳамаша буд кардесем. иншоалло ҳамаш мешавад. мисол касонеда ки ҳам проекте ки ма уже тайёр дорум ҳаму дар корш боша мисол ӯ кори қиин нестай. мисол чие ки тайёр астай ӯ тайёрай. мисол айдуми ӯ бо як рӯз дига намезанӣ ҳамаша мепартоӣ. ана чие ки проекте ки нав мепартоен уда бо хела кор кардан дар кор мисол як рӯзда 10-15 проекти нав мепартоянд мисол мо успед намекунем. ҳамче ки проекте ки тайёрай анаура мо метонем ки мисол бо вақте ки шумо мехоҳем ҳамон вақта мо ҳамаи шумода партоем. анаин буд видеои имрӯзамон. дар видеои мо ба шумо маъқул шуда боша ҳатман лайк дар комментария нависед бародаро. чино видеои ба шумо дар кор боша мо ҳатман сиёмка мекунем гап мезанем. боқӣ дар панои аллоҳ бошед. дар канал подписатсия кунед. аз видеоҳои мо бохабар бошед. хай то видеои оянда.